салом дӯстони азиз, сараввал ба ҳамаи шумо сеҳати комил ва саломатии бардавом хоҳонам. хуб, имрӯз ман мехостам дар мавзӯи супоридани пули патент бо шумо суҳбат кунам, чун ҳам ман ва ҳам бародарам ба документатсия сару кор дорем. имрӯз қисме аз муҳоҷирон ба мо занг зада мегӯянд ки гӯё мақомоти Русия супоридани пули патентро дар давоми карантин манъ карда бошад. ҳангоми мо аз онҳо пурсон мешавем ки ин хабарро кӣ ба шумо гуфт, мегӯянд ки аз кадом канали YouTube тамошо кардаанд. сараввал мехостам барои он нафароне ки ҳамчунин видеоҳо омода мекунанд бигӯям ки бародарони азиз, нагузоред ки ба хотири просмотр шуда ба ҳамватанон ва муҳоҷирон хизмати хирсона карда бошед. хуб, акнун дар масъалаи супоридани пули патент, чун мо бо кормандони Федералии иммигратсиони служба ё бо шакли кӯтоҳаш ФМС ҳамкорӣ дорем ва занг зада пурсидем, гуфтанд ки ин хабарҳо билкул дурӯғанд. аммо як чизи хубӣ дорад. масалан, нафароне ки аз хона омадаанду натавонистанд ба патент супоранд ва дар карантин ғалтиданд, онҳо метавонанд бо ҳамон регистратсияе ки дар даст доранд, яъне давоми 3 моҳ муҳлат дорад, баъд аз карантин бо ҳамон регистратсия ба ФМС муроҷиат кунанд ва барои гирифтани патент ҳуҷҷатҳои худро супоранд. дуввум, барои нафароне ки муҳлати регистратсияшон дар давоми карантин ба анҷом мерасад, чӣ аз онҳое ки зери унвони работа хат кашидаанд ё ин ки зери унвони часни, ҳамагон медонем ки агар дар часни хат кашида бошем, метавонем ки баъд аз 3 моҳи дигар боз граница гузашта дубора регистратсия кунем. аммо шумо ҳамагон медонем ки границаҳо маҳкам ҳастанд ва намедонем ки чӣ гуна регистратсияи худро ба қавле продалит кунем. шумо метавонед агар бо соҳибхона карда бошед, ба соҳибхона муроҷиат кунед ки регистратсияи шуморо продалит кунанд, ё ин ки ба он нафароне ки ба шумо документ мекунанд, ба онҳо муроҷиат кунед ва онҳо бурда дар ФМС ана ҳамин гуна пушти мигратсионияи шумо як печат мезананду муҳлати регистратсияи шуморо дар муддати 3 моҳи дигар боз тамдид мекунанд. ҳамчунин нафароне ки патент доранду дар муддати карантин муҳлати регистратсияшон ба анҷом мерасад, онҳо ҳам метавонанд бо ҳамин печат, яъне регистратсияи худро боз дар муддати 3 моҳи дигар тамдид кунанд. хуб, барои супоридани пули патент то ҳол ягон мақомоти Русия ё ин ки ягон нафаре нагуфтааст ки пули патентро бояд муҳоҷирон насупоранд ва ҳамон нафароне ки аллакай пул сарф кардаву ба худ патент гирифтанд, мегӯем ки нагузоред ки барои як хабари бардурӯғ тамоми документҳоятонро аз даст бидиҳед, чун ҳамагон медонем ки агар 1 моҳ пули патентамонро насупорем, он патенти мо ба қавле аннулировад мешавад. ва ба ҳамин хотир шумо метавонед дар дилхоҳ гӯем ки навиштаҷоте хат кашида бошед, работа аст, гости аст, часне аст, чие ки бошад, агар муҳлати регистратсиятон ба анҷом расида бошад, метавонед ба мақомоти дахлдор ки ин ҳам бошад ФМС, агар тариқи ФМС карда бошед, агар тариқи нафароне ки ба шумо документ мекунанд тариқи онҳо карда бошед, ба онҳо муроҷиат кунед ва нафароне ки тариқи соҳибхона карданд, онҳо метавонанд ба соҳибхона муроҷиат кунанд ва онҳо метавонанд ки регистратсияи шуморо бурда пушташ ана ҳамин гуна пушти мигратсиони картатон бори дигар нишон медиҳам, як печат задаву муҳлати регистратсиятонро боз ба 3 моҳи дигар тамдид кунанд. бори дигар мегӯям ки ин хабар дурӯғ аст. супоред пули патентҳоятонро то ин ки ҳуҷҷатҳои кардаатон барбод наравад. боқӣ ба ҳамаатон сеҳатӣ, саломатӣ хоҳонам. худо кунад ки аз ин балое ки ба сари мо омадааст ҳамагон эмин бошед ва
агар шуморо гӯем ки ба карантин водор карданд, пас дар хона бинишинед. Умедворам ин барои сиҳативу саломатии мо хеле муфид хоҳад буд. ҳамин буд хабаре ки мехостам ба сами шумо расонам ва дар охир сипос мегӯям ба нафароне ки то имрӯз дар канали мо подписатсия карданд ва агар шумо ҳам мехоҳед ки аз видеоҳои ояндаи мо дар дилхоҳ мавзӯъ бехабар намонед, пас дар канали мо зери унвони Имомиддин Расулов метавонед подписатсия кунед. боқӣ худо нигаҳбон.